ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай. мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суратҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба саби мо роя кунед. мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран ҳастад, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиса кунем. дар имо ба сабтон марҳамат рафт. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сино гуфтага ҳастад. арбоб хотун бисёриҳо бо номи афғоно кати мешиносанд, мега соҳибшон. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, номи бисёр мешинохтагиш афғоно, ҳамин хел маълумот дорад. хоб, 3.5 сотиқ замин ҳастад, ки 5 дар хона кардагие, ки обсвет дорад, ошхона, баня, кухни, ҳамаш қоидавӣ. назди бозори Фаровонда хело наздик ай. ноҳияи Сино, арбоб хотун, назди бозори Фаровони шаҳри Душанбе. гирди хонаҳо полни маҳкам ҳастад. 5 дар хона, 3.5 сотиқ замин, рӯи ҳавлиш битон кардагӣ ва отделни аловхона, ҳамхали ошхона, баня ва дорад. наздикии хона мега духтурхона, мактаб, масҷид, калон мега ҳастай. дӯстони азиз, хона обшин бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ заги хонаҳо ремонт кардагӣ беҳад калон ҳастай, ки ҳамаи условияш ҳастай. нархи хона мега $45,000 ҳастай, бо муомилаам дорад. ҷоиш ҷош ҷой мега нағзай падвалам қатъи дорад барои ягон банка ягон чиз монданда. рақамҳои билайншон навистага ҳастай. билайншон кор мекард. мтон агар дар WhatsApp-шон хоҳед нависед, дар ҳамин номораам WhatsApp пайваст доранд. одамони харидори конкретна агар аниқ бошад, мегад муомилаи хуб кардан метия, мегад марҳамат. 3.5 сотиқ зиёдтар мегад, 5 дар хона тайёр. дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага ҳастад, назди донишгоҳи молия ва иқтисод. бозори деҳқонда мегад наздик мегане, ки гипраземам дур нестай. донишгоҳи молия ва иқтисод, бозори деҳқон, наздики гипразем, райони Сино дохил мешавад. духонага квартира ҳастад, ки дар 4 ошина қарор дорад. 38 квадрати метр, ки дом лаби роҳи калон ҳастад. обсвет ҳастад, ошхона, баня, кухни, термис, ҳамаи шароитҳош муҳайё ҳастад. пеши бозори деҳқон. срочно мегад мефурӯшад бо нархи 280,000 сомонӣ. бародарони азиз, бо муомилаи хубам дорад. омада аз пеш бинед, мега маъқултон шид, савдо карда метиҳем. ремонти хонаам хуб аст, бо ҳамаи условиёш. марҳамат. духонага 38 квадрати метр, 4 ошина лаби роҳ. лайкотон нагузоред ва навори моро дар WhatsApp имо падлисаш кунед. замини фурӯшӣ назди ҳавлигӣ ҳастад. дӯстони азиз, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдаки дар ҷамъияти Жугиёбод гуфтага ҳастад, соҳибшон, яъне ки ноҳияи Рӯдаки айпаварати ёвор мегад 2 километр поёнтар ҷамъияти Ҷугиёбод. ҳамин хел маълумот ҳастад, ки ҷойша ки нафаҳмиден аз соҳибашон мегирен. хоб, 6 сотиқ замин, ки замина мега ҳамвор кардагӣ ҳастад. хоб, лаби роҳи калона мега наздика 200 метр то лаби роҳи калона мега соҳибшон. 6 сотиқ замин пешаш дар об ҳастад. метавонед ки барои хона кардан мувофиқа мега уже фармонои хона кардан ҳастад. гирди ванашда одамо зиндагӣ доранд. нархи замин мегад 70,000 сомонӣ ҳастад. бо арзон меша ё ки ба ягон мошина мегад алиш мекунем. ба сум ва алиши ба мошин 70,000 сомонӣ. номерошон мегафона марҳамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ ҳастад. дӯстони азиз, инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе, пойтахт, дар Зарафшон гуфтага ҳастад, рӯпарӯи сафорати Америка, яъне ки посолствои Америка. сехонага квартира ҳастад, ки дар 11 ошина қарор дорад. лифт 76 квадрати метр. сехонага квартира 11 ошина 76 квадрати метр. лаби роҳ мегад рӯпарӯи сафорати Америка, яъне ки посолство. ошхона, баня, кухни, термис, ҳама чиз дорад, ки нагуфтанд, ки бо чизи чораш метиҳад наметиҳад. инаша одамои харидор аниқ карда мегирад. квартира бо сифати баланд, ремонти замонавӣ кардагӣ ҳастад. тайёра дар омада зиндагӣ мекунед. нархи квартира мега 360,000 сомонӣ ҳастад.
бо арзон ҳам мешавад ки се хонага астае 76 квадрати метр. номери телефоншонро мегафон аст кадоми шумо харидор бошен аз ҳамин рақамҳо дигар маълумоти пурраша гиред. марамат. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст дӯстон, қарор дорад дар шаҳри бохтар, шаҳри Қорғонтепа, дар совхози кирифи якум гуфтага аст. соҳибшон шаҳри Қорғонтепа, совхози кириф якум. 10 сотиқ замин масоҳат дорад ки 4 дар хона кардага аст ки як 2-3 дар хонаш тайёра ки як таригаш коробка аст. дурунша бисёр ремонтш нопура шикатур кардага аст. рангу бор ҳамихе коро мондаги аст. бирдурун гирди хона маҳкам аст. дарахтони мевадиҳанда дорад. об дар пеши хона аст. хай михел ледни ошхона баня кухня дорад. трезаҳои пластикӣ ва дарои нав. хонаҳо дӯстон нимаш ремонт дорад, нимаш не. 10 сотиқай 4 дар хона дорад. хоб фурӯхта мешавад бо нархи 250 000 сомонӣ. нақша мондиян бо арзон ҳам мешавад. одамони харидор бошанд мега аз пеш биён маслиҳат мекунем. номери телефоншонро мегафон аст. одамони харидор марамат тамос гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст бародаро. инашам дар территория душанбе аст ки тарафҳои 9 километр гуфтага аст. соҳибшон ноҳияи Шоҳ Мансур 9 километри шаҳри Душанбе. духонага квартира аст бародарон. дар дуюм ошина қарор дорад. 45 квадрати метр. об свет ҳаст. ошхона баня кухни гарнитур кондитсионер термис дорад. неки нагуфтанд ки кадом чиша қатиш метиҳад кадом чиша мемонанд. инаша бародарон яъне ки бо маслиҳат аст. хона неки ҳама чиз дорад. бо чизи чораш неки ягон чиз маълумот додагӣ нест. барои ҳамин инаша байни харидор ва фурӯшанда худтон маслиҳат мекунед. нархи квартира мега 269 000 сомонӣ аст. бо савдои хубам мешавад. рақамошон ина навистага аст. 269 000 сомонӣ нархаш муомила мешавад. шаҳри Душанбе, Шоҳ Мансур 9 километр. лайкотро баъдон бозам такошава гузоред ва навори моро падлисаш кунед. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигаи навбатӣ аст дӯстони азиз. инашам қарор дорад дар шаҳри бохтар дар қараболо гуфтага аст. соҳибшон шаҳри бохтар наздикии ҳоҷи шариф ва қараболо кӯчаи Димитров. ҳамихел соҳибшон гуфтиянд. 3 сотиқ замин аст ки 3 дар хона кардага ки хонаҳо ремонт кардага аст. ки айни ҳол одамо зиндагӣ надоранд. яъне ки дар трезаҳои нав пластикӣ часпондага аст. хона ремонт кардагиа фақат ҳамин дарош мондага аст. ҳамин дароша нагуфтанд ки доранд ки дарош ночаспонда. трезаҳо болош рангбор кардагӣ ҳаст. нархи хона мегад 200 000 сомонӣ аст бародарон. бо арзон ҳам мешавад. одамони харидори конкрет набошанд бо муомила мешавад. 3 сотиқ замин 3 дар хона бо нархи 200 000 сомонӣ территорияи шаҳри бохтар наздикии ҳоҷи шариф мешавад. марамат. хай бо дигар маълумоти пурраша аз соҳибашон гирем. 8 квартира аст бародарон. инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар колхози Россия гуфтага аст. рӯпарӯи Самарқанд. ҳамихел навистиянд. шаҳри Душанбе, колхози Россия, рӯпарӯи Самарқанд. хоб якхонага квартира аст ки дар 7 ошина қарор дорад. 35 квадрати метр ки хона мегад бо ҳамаи чизи чорааш фурӯхта мешавад бародарон. об свет ҳаст. ошхона баня кухни стиральни машина обшим кондитсионер термис чихелдеса хона телевизор ҳамаш қоидави аст. курпачаву паласу ҳамаш қоидави аст. мегад бо ҳамаи чизи чорааш мефурӯшем. неки нархи ахиронша окончательный цена мегад дигар арзон намешавад. нархаш 285 000 сомонӣ дигар арзон намешавад мегад бо ҳамаи чизи чорааш. хона ремонтҳои сифати баланд ва оригиналкати мега кадагиай. як хонага 7 мошина 35 квадрати метр 285 000 нархи ахиронша мега беҳуда нороҳат накунанд. одамони харидор марамат тамос гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз. қарор дорад дар ноҳияи рӯдаки дар райони Ленинский район гуфтага аст. маркази райони Ленинский районда қарор дорад. пурра маълумотша аз соҳибашон мегиред. заминашон 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 дар хона кардагӣ тайёра ки якта ванна ҳоҷатхона отделни ҳаст. мега бо барои ледни ҷои хона дамгирӣ отделни тобистона ҳастай. хона ремонтҳои замонавӣ кардагӣ дарахтони мевадиҳанда рӯи ҳавлиш бетон гирди хонаш полни маҳкам бо сифатҳои баландкати ҳамаш ремонтҳои замонавӣ кардагӣ аст. барои як оилаи калон мегад мешавад. 4 сотиқ замин 3 дар хона кардагӣ тайёр ва ҳамаш проектҳои навкатӣ. нархи хона мега 300 000 сомонӣ аст. бо одамони харидор бошад муомила дорад. обшим 300 000 сомонӣ
арзон мешавад. номерои мегафоншо навистага, агар харидор бошед марҳамат дига маълумотша гиред. квартираи фурӯшӣ аз Сайбаадро инашам қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони Сино гуфтага аст соҳибшон дига маълумоти пурраш нестае. шаҳри Душанбе райони Сино духонага квартира ҳастае ки дар сеюм ошина қарор дорад 42 квадрати метре обсвед ҳастае ошхона баня кухни термис дорад. хонабардор неки ҳама чӣ дорад неки нагуфтаям ки бо чизи чора савдо мешад инаш бо маслиҳатае. кухни гарнитур кондитсионер телевизор холодильник духовка обшим ҳама чӣ дорад неки иноша хитон байни хитон маслиҳат мекунем. нархи квартира мега 285 000 сомонӣ ҳастае бо муомилаам дорад яъне ки сеюм ошина духонага квартира 285 000 сомонӣ. срочно мега сум дар кора мефурӯшем бо арзон мешавад. номери телефони мегафоншо навистага астае. марҳамат дига маълумоти пурраша аз рақамошо занг зада гиред. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст дӯстони азиз қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Не Убайдиллои гуфтага аст назди балниса гуфтага аст соҳибшон. Не Убайдиллои фама намедонам куҷо боша бадуни азиз кадоме ки аз Кӯлобай худаш медонад. 5 сотиқ замин масоҳат дорад ки 14 хона кардага аст ки яктак калидор ошхона баня кухни дорад ва термиса мега дорад мега оби гарми хунук аст. ремонтои хона нав кардага аст. ремонтои нав хонаи навсох рӯи ҳавлиши битон ва чойлуби ангур ҳамаш қоидави гирди хона полни худ маҳкам ҳама ҷош мустаҳкам битон кардагӣ сифати баланд кардӣ. нархи хона мега 280 000 сомонӣ аст бо арзон ам мешавад. хонахарои конкрет набоша аз пеш омода бинанд муомила карда метиҳем. рақамо ва вилоншо навистага аст. аз ҳамин рақамо маълумотои пурраша дӯстони азиз занг зада гиред. лайкотона бозам такор шава гузоред ва силкаи навори моро дар ватсап имо чизе ки доред падилсаш кунед. квартираи фурӯшии навбатӣ аз Сайбаадро ай шаҳри Қурғонтепа аст ки чӣ хеле шумо хоҳиш кардем. дар шаҳри Қурғонтепа бохтар назди гимназияи Аминҷон гуфтага аст соҳибшон. хонабардор бо ҳамаи чизи чорааш. духонага квартира ҳастае ки дар 7 ошина қарор дорад 60 квадрати метре обсвед ҳастае ошхона баня кухни кондитсионер стиральни машина кухни гарнитур телевизор холодильник ҳама чӣ дорад. дар ҳамин хона чизе ки аст бо ҳамаи чизи чорааш мега мефурӯшем. шаҳри бохтар назди гимназияи Аминҷон яъне ки назди ҳамин сентр мешавад маркази шаҳр мешавад дӯстони азиз. нархи квартира мегад 350 000 сомонӣ аст бо ягончи муомила мекунад хона бо ҳамаи чизи чорааш савдо мешавад. ҷои беҳтарин дорад мегӯяд ремонти замонави ҳамаш қоидави ягон компютер ҳама чӣ дорад. инам хел дар русот ҳамаш маълум аст. номери телефоншо дар поёни навистага аст. агар шумо харидори конкрет набошед аз ҳамин рақамо маълумотои бештарша гиред. лайкора гузоред дариқ надора бадора видеонавора падилсаш кунед. агар шумо дар амхали квартираҳои фурӯшӣ ё ки хона замин мошин бошад роӣ кунед фурӯшда мегузорем. ин ба 12 хонаи фурӯшии мо то видеои оянда. худо нигаҳбони ҳамаи шумо.